ҷараёни коркарди байни қаторҳо дар майдонҳои пахтазори шаҳри ҳисор. мувофиқи маълумотҳо, ҳоло зиёда аз 50% майдонҳои ин навъи зироати техникӣ ба шонабандӣ оғоз карда, дар ҳар гектар 200 килограмм карбамид ҳамчун аввалин маъракаи озуқадиҳӣ ба анҷом расонида шудааст. ҷиҳати мубориза бар зидди ҳашаротҳои зараррасон дар заминҳои киштшудаи пахта аз усули биологӣ истифода бурда мешавад. аз рӯзи сабзиш то пайдо шудани аввалин гули пахта 500 градус гармии фоиданок лозим аст. ҳамагон медонанд ки соли равон бо сабабҳои тағйирёбии иқлим, сербориш омадани моҳи апрел ва май, ҳамин гармиро гирифтанашро пахтазор як 10-12 рӯз ба таъхир афтод. Агар солҳои пеш 13 то 15 авар гули аввалинро медидем, имсол аз рӯи мушоҳидаҳои имсола ман бо боварӣ гуфта метавонам ки 25-27 моҳ аввалин гулҳои пахта ба гулкунӣ шурӯъ мекунанд. Акун вазифаи деҳқон аз он иборат аст ки барои фосилаи байни фазавии тараққиёти пахтаро барои тезондан, пеш аз ҳама мо бояд коркарди зиёдатии агротехники пахта, коркарди байни қаторҳо, махсусан ба воситаи культиваторҳо зиёдтар дучанд кунем коркарди байни қатор. Бо дучанд кардан намии зиёдатии пахтаро аз замин бароварда гармӣ медиҳем. Ба воситаи гармия зиёдтар додем, ҳамин аз фаза ба фаза гузаштани ҳар як тараққиёти пахтаро мо метезонем. Мо ҳаракат мекунем ки бо истифода бурдани энтомофагҳо, яъне ҳашаротҳои фоиданок нисбати заҳрхимикатҳо, ин арзон меғалтад барои хоҷагидор. Ҳамина аз усулҳои биологӣ истифода бурда ҳашаротҳои заҳррасонро нест кунем. айни замон дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории шаҳр маъракаи ҷамъоварии ҳосили ғалладонагиҳо низ ҷараён дошта, мувофиқи маълумотҳои фаврӣ дар майдони зиёда аз 380 гектар дарави ин навъи зироатҳо гузаронида шуда, корҳо дар ин самт идома доранд. механизаторон низ барои беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосили дастранҷи деҳқон ва эмин нигоҳ доштани майдони ғаллазор аз ҳодисаҳои нохуш, аз ҷумла сӯхтор, аз қоидаҳои бехатарӣ истифода мебаранд. дар баробари ин ҳоло ҷамъоварии пиёзи барвақтӣ низ идома дошта. То имрӯз хоҷагидорон аз 80 гектар майдони киштшуда 3216 тонна пиёз гирифтанд. ҳосили фаровони ин навъи сабзавот боис гардид ки ҳоло дар бозорҳои мамлакат нархи пиёз арзон аст. ҳамзамон ҷиҳати содирот намудани пиёзи барвақтӣ тавассути роҳи оҳан ба кишварҳои хориҷ 50% ба ин намуди хизматрасонӣ тахфиф эълон карда шуда, соҳибкорон бо истифода аз имтиёзҳои пешниҳод гардида қисмати зиёди ҳосили пиёзи барвақтиро ба Федератсияи Русия ва Ҷумҳурии Қазоқистон содирот намуданд. нашъунамои картошка низ хуб ба назар расида. рӯзҳои наздик ҷамъоварии ин навъи сабзавот ҳам оғоз мегардад. баъд аз ҷамъоварии ҳосил дар майдонҳои холишуда бо истифода аз боду ҳавои мусоид, кишти такрории зироатҳо аз қабили ҷувори макка барои дон, карам, лӯбиёдонагиҳо ва дигар навъи сабзавоту полезиҳо дар майдони 106 гектар гузаронида шуда. то анҷоми мавсими кишти такрорӣ, хоҷагидорон азм доранд ки дар майдони зиёда аз 2000 гектар кишти такрориро анҷом диҳанд. барои чорвадорон бошад айни муддаост ки захираи хӯроки чорворо ҳарчи бештар намоянд, зеро ин амал ҷиҳати беталаф ва хушсифат парвариш намудани чорво дар давраи зимистон гузаронӣ кӯмак мерасонад. мо захираи хӯроки чорво тибқи нақшаи вазорати кишоварзӣ дода шудааст ки 39,000 тонн бояд мо захираи хӯроки дурустро таъмин намоем. дар ҳамин асос мо ба маълумоти фаврӣ 7700 тонн ба ҳамин шаб рӯз ҷамъоварӣ намудем. ولی تمام خوجگی جمعیتی دهقانی جمع‌آوری ذخیره شروع کردند، جمع‌آوری نموده ایستادند. ذخیره خوراک دروشمون 5200 تن نقشه داریم، حدود 4800 تن ذخیره نمودیم که قریب 85-86% نقشه رو نشان میدهد. اگر خوجگی امکانیت داشته باشند بسیارتر همین خصبیده رو ذخیره نمایند، چون که معیار غذانوکی خصبیده با سنج سیلوس بالاتر می باشد. کشاورزان شهر ایسار از دستگیری‌های پیوسته حکومت مملکت در سمت استفاده ثمرناک آب و زمین قناعتمند بوده، کوشش نموده ایستادند که با زیاد کردن حجم استحصال محصولات کشاورزی در تامین امنیت عضوخواری سهم گذار باشند.